ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯз навори якчанд намуд хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки дошта бошем маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имои моро кунем, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои кредит, яъне ки тариқи қарз дода мешавад аз территорияи Душанбе Рӯдакӣ ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Ҳисор бо нархҳои арзон аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Бохтар ва аз территорияи Душанбе ва аз дигар шаҳру ноҳияҳам ҳастанд. аз территорияи Данғарам бениҳоят нархҳои арзон катӣ. ҳамаш обшим хонаҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 175 сомонӣ. бошад навора сар мекунем, маромад рафтем. якам замини фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон аз территорияи Душанбе ҳастанд ки ҳам замини фурӯшӣ ҳам алишӣ ба мошина мешавад. замин дар шаҳри Душанбе болои испечак ва ҷамоати чорякорон пеши крепеч завод гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Душанбе болои испечак ҷамоати чорякорон пеши крепеч завод, мактаб ва масҷид дар наздикиш гирдашта полни худ одамо зиндагӣ доранд ва свечам овардагӣ аст ва обам то хона мега то замина кашида овардагӣ аст. замин ҳамвор кардагӣ мега ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот аст ки дӯстони азиз документош мегад қарори замин ҳастай омада мегад аз пеш бинен срочно мегад пул дар кора мефурӯшем ё ки ба мошин алиш мекунем. кадоми сумкате мегирад 130 000 сомонӣ бо арзон мешавад ё ки ба ягон мошиное ки дар Москва бода алиш мешавад ё ки ягон мошин аз Тоҷикистон мешавад. агар мошини хуб ҳамин нархта дошта бошад ҳам нархи замин шуда ба нархи мошини шумо алиш мекунанд. агар мошинитон арзонтар бошад яъне ки шумо болоиш сум метаҳед. фарад мошин аз территорияи Россия, аз территорияи Тоҷикистон яъне ки алишам мекунам. ин ҳамин рақамошон аст номерои Россия позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорам. маромад дига маълумотча гирем. дим хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки аз территорияи Душанбе Рӯдакӣ тариқи кредит. хонаи навбатӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ Ленинский район гардиши Ёвон ҷамоати Ҳасан Нобод. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст дӯстони азиз ки як калидори як кухни баня дар дуруни хонаҳо шкатур монтаж кардагӣ аст ва дар тирезааш часпонда мета обшим хона уже тайёр аст. гирди хона полни худ маҳкам аст, обанборам дорад ва боз як кам аз дига қум санг ҳамин хел чизом дорад ки инаш бо қатиш падарка. дар тирезаҳои нав дорад ки фақат мегирам мечаспонам метиҳанд. хона уже монтаж ҳамаш кардагӣ аст. кадоми сумкате мегирад фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ бо арзонтар метиҳанд. кадоме ки агар тариқи кредит мегирад як сола тариқи кредит дода мешавад. агар шумо мошинам дошта бошед мошини шуморо қабул мекунад тариқи яъне ки ба мошинам алиш мекунад. мошини арзонай қиматай фарқ ба ҳамн нархи мошинитон ҳисоб карда мисол маслиҳат мекунам. хоб ин ҳамин рақамошон аст мегафон позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст дӯстони азиз. боз ҳамин хел хонаҳо чанд намуд дига вариантҳоам доранд ки метавонед ки шумо дар ҳамин рақамошон занед ва вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ҳамин хел хона боз дигар намуд проектҳо бо аз дигар территорияи ҳамин Рӯдакӣ Ленинский район яъне ки бо доранд. агар хоҳем бо дигар намуд хона дар ҳамин рақамҳо занед чанд намуд дига бо хона доранд маромад бо маълумотча фаҳмода метиҳанд. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар шаҳрбури Дуда қарор дорад. боз такрор мекунем ки ноҳияи Данғара шаҳрбури 2 ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёр аст ки бо отдельни ҷои хонаи коробка ошхона баня дорад. главни об свет ҳастай хоб кухни баня отдельня хона мегад сертификат ҳуҷҷат дорад ва срочно мегад пул дар кора мегад мефурӯшем бо нархи 85 000 сомонӣ боз арзон мешавад. иқа хонаи арзон ки тайёр боз отдельня бо хонаи коробкашам ҳастай. ду дар хонаш тайёр аст ки ошхона баня обсветаш ҳамаш қоидавӣ ва 8 сотиқи дига замин сертификат ҳамаш забонхат яъне дорад. хоб ин ҳамин рақамошон аст мегафон позитсияни кор мекунад дӯстони азиз метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дига маълумотча гирем. дар комментария бисёр хоҳиш мекунад ки аз территорияи Данғара хона монем яъне ки хонаҳои арзон. ина хонаи арзон тайёр метавонед ки ҳамин хонара арзон карда гирен.
ноҳияи Данғара, Шаҳбори Дуда. Марамат занг зад, дигар маълумотша ба шумо фаҳмода метиҳад, фақат барои одамони харидор. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед, марамат сурат маълумот ҷорӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, ки бояд тайяги хонаи фурӯшӣ тариқи кредит. хонаи навбатӣ дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, паварити Ёвон, қишлоқи Ҳасанобод. инашам гирдуванашта поли худ одамо зиндагӣ дорам ва ин хонам тариқи кредит мешавад, ки хона тайёра када метиҳанд, ки дар трезаушам ҳаста шикатур монтаж кадаги тайёра. дӯстони азиз, просто суратҳои пешинаша ҳамин хел вариант бо чанд та дига ҳаста. ҳамин хона 8 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардаги дӯстони азиз, ки кухни баҳния дурушта. хона просто сурат айдур гирифтаган майдак метавонад, ки хона обши калон аста. 4 дар хона дорад. дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 99 000 сомонӣ, ки боз арзонтарам мешавад. шикатур монтаж кадаги ранг бур када метиҳанд. ҳамин хел проектҳо бо чанд намуди дига доранд. 1 сола тариқи кредит дода мешавад ва ба тариқи мошинам алиш карда мешавад. ва дӯстони азиз, ягон варианти дига дошта бошем, варианти худтона пешниҳод кунед. ин ҳамин рақамҳошон аст, мегафон позитсияни кор мекунад ва WhatsApp, имо пайваст дорад. дӯстони азиз, нархи хона бениҳоят арзон 99 000 сомонӣ ва 1 сола кредит мешавад ва тариқи автомобил мошинам алиш мекунанд. агар ягон вариант дошта бошед, ягон маълумотша нафаҳмида бошед, дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода медиҳем. хонаи арзон боз чанд намуд дига доранд. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. қисми квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар миязкабинат гуфтага аст Соҳибуш. духонага квартира аст, ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. 50 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонтҳои замонавӣ кадаги калидор дорад. хона мегӯяд бо чизу чораш мега фурӯхта мешавад бо нархи 280 та бо арзон мешавад, ё ки ягон оилаи хуб, ягон одамои хуб боша мегӯяд, яъне иҷора метавонад, ки илтимос мегӯяд бисёр нороҳат накунед, фақат барои одамоне, ки мисол одамони пансионе ки мегиранд, яъне ба муддати дароз иҷора мешавад. кадоми сумката мегӯяд 280 та бо арзонтар мекунем. одамони коргаре мегӯяд илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед. аз территорияи Душанбе, райони Фирдавсӣ дар мияз кабинат. ин ҳамин рақамҳошон аст, мегафон кадоми шумо ки мехаред, марамат занг занед. 280 000 сомонӣ аст, боз арзон мешавад. бо ҳамаи таҷҳизотҳои хона мегӯяд фурӯхта мешавад. агар шумо ки харидори аниқ ки бошед, бо як бор дига занг зада маълумотҳои пурра ва аниқша аз соҳибашон гиред. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. бояд ягон хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз, ҷамоати Шарора гуфтага аст Соҳибашон. аниқтараш шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, шаҳраки Шарора. ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин дорад, ки ду дар хона андохтага аст дӯстони азиз, ки як кухни, як баъния дорад. дӯстони хона коробка аст, об мегӯяд дар пешаш ва мактаб ҳамин хел чиё мегӯяд дар наздикиш. мактаб мегӯяд дар наздикиш 3.5 сотиқ замин, ду дар хона падвалашкати бо кухни ошхона. хоб агар ки хоҳед ҳамин рақамҳошон истага аст мегафон бо дигар маълумотша мегиред, дастирошона мегӯяд мефурӯшед бо нархи 85 000 сомонӣ, боз ягон сум муомила мешавад. 85 та мегӯяд рақамҳошон мегафон аст. хона яъне ки чӣ хел гум ҳам ғишти пухта кати, ҳам ғишти семиблок, ҳам пеноблок кати. хона обшим дар зимистон хунук намешавад. 3 намуд версия кадагиай: ғишти пухта, пеноблок ва ғишти семиблок кати. чанд намуд вариантҳои хуб кати. марамат занг занед, хонаи арзон, дигар маълумотша пурсед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдурон. бояд тага квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, Қурғунтепа дар маркази шаҳр, дар кӯчаи Дӯстии Халқҳо. ҷои беҳтарин ҷо дастон аст, ки рӯпарои гимназияи Аминҷон. сехонага квартира аст, ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 56 квадрати метр. боб се таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баъния дорад. хоб мактаб дар пешаш, садик, ошхонаҳо, яъне ки столовиҳо дар пешаш аст ва бо банк обшим ҳамин марказ шаҳраки ҳама чӣ дорад. мисол терминал ҳама чӣ дар наздик аст, бо дар дуруни хона термисам дорад. ремонтҳои беҳтарин кадаги ҳамагӣ бо нархи 330 000 сомонӣ аст, боз арзон мешавад.
хона мега бо ҳамаи чизи чора бо ҳамаи ами чизо ки дар дуруш аст кухни гарнитур пардаҳо термис ҳамаашон мега дар ами нархи гуфтаашон яъне ки 330 000 сомонӣ камтар арзон мешавад бо ҳамаи чизо чорашкатӣ бисёри баъд такрор мекунем кадом метавон ки мехаред маромад занг зада бо бештар маълумота аз соҳибашон гирен фақат хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед ва силикаи навора падилсаш кунед. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон бо таги квартира аз территорияи шаҳри Душанбе пойтахт. Квартираи фурӯшӣ дар Зарафшони шаҳри Душанбе духонага яъне ки якхонага квартира духонагаш кардагианд дар 11 ушуна 48 квадрати метра. об свет пазистиянӣ дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня. хоб пастияни мега лифташ кор мекунад ва дар ҳамин хона чизе ки ҳаста бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. ремонтҳои беҳтарин кардагиаст дӯстон азиз якхонага духонага кардагианд хона тайёра лифташ мега 24 соат кор мекунад. нархи квартира мега 335 000 сомонӣ аст боз хай рафта бидем бо ягон сум муомила мекунам. ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад дигар маълумотҳои аниқ ва пурра аз соҳибашон. шаҳри Душанбе Зарафшон духонага 11 мошина 48 квадрати метр. чанд қаки тонистем ба шумо фаҳмода додем метавонед ки дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. агар шумо ҳамчунин рекламаҳои хонаҳо заминҳо квартира мошин ягон техника чӣ намуд реклама ки боша маромад роя кунем фурӯшда мегузорем. агар хонахар бошед дар комментария нависед мо ҷудо карда пешкаштор мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.